100 бор гуфтам ки хола нагу. Мебахши мана? Ман ба хола монам, хола дар хона. Ба ман хонум ё апаҷони ман гуфтам муроҷиат кун. замин усуниса ман қариб худкушӣ мекардам. ашки чашмонатон рехт? ашкам чи аз ҳама ҷо арақ худта кардааст, тамоми бадан ма ларза гирифтааст. тапа карда истодааст. плани як моҳара буд мекунад. келини бечората накуши тапа кунад гуфта. ҳамин филм ана саҳнаҳои маҳрамона. Я тебе люблю. Я тебе. гӯш кун моҳпайкар, чӣ ман фикр карсодиам? мегӯм ҳамин бас кунам, ҳамин театру кинову дом кино чӯта ҳама чиза бадам задааст, намехоҳам. ҳар кокули зард ҳамсаре дорад, дар хонаи ишқ дилбаре дорад, ой сабза баҳор. ман аз ин хона меравам. гӯш кун мана равӣ рафтан гир, 4 тарафат қибла. медунӣ ту аз кӯча овардем, не гап зада метонисти, не либос пӯшида метонисти, як бадбӯи сасиқски гап зад. Мадина тур тури худашро оғоз намуд. Сафари 15 рӯза, 11 рӯз Маккаи Мунаввара, 3 вақт хӯрок, 5 литр оби замзам туҳфа, зиёратгоҳи Макка, ғори Савр, Арафот, Муздалифа ва даҳҳо ҷойҳои зиёратгоҳ. Нархҳои ширкати Мадина тур $1400. ҳозир аксия рафта истодааст. $1290 хӯрокакатӣ. Меҳмонхона пушти соат. ду намуди меҳмонхона дар ширкати мо вуҷуд дорад. меҳмонхонаи 4 ситорага ва меҳмонхонаи 5 ситорага. шароит ҳама фароҳам баҳри шумо. рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран. бо арзи салом ва эҳтироми хос ҳузури якояки шумо тамошобинони азиз, инак боз дида ба дидор расид. барномаи рӯбарӯ бо шумо ҳастам, ман Рустам Азимӣ. дар меҳмонии мо қарор дорам яке аз хонумҳои бисёр ҳам зебо, корманди фаъоли театрӣ ба номи Владимир Маяковский, Зулфия Содиқова. муаллимаи азиз, пеш аз ҳама шуморо хуш омадед мегӯям ба барнома, ки вақти қимати хешро дариғ надошта сухани моро, илтимоси моро рад накарда ба барномаи мо меҳмон шудед. ташаккур. барномаи мо аз шартҳо иборат аст ва аз саволҳо. саволҳои мо ҳамагӣ дар лифофа ҳастанд ва яктояшро шумо мегиред мехонед, яктояшро ман мехонам ва агар саволе ки шуморо нороҳат мекунад ва ба иззати нафси шумо мерасад, шумо ҳақ доред ки тариқи оташгирён кунад ӯро сӯзонда хокистар кунед. агар саволҳо писанд меоянд ва мехоҳед ки онро посух гӯед, марҳамат ба чашми тамошобини мо тариқи экран нигоҳ мекунеду посух мегӯед. розӣ ҳастед? майлаш ба ҳама ҳамин саволҳо бояд ҷавоб диҳем. посух мегӯед. омода? пас интихоби аввалин лифофа аз ҷониби шумо мешавад. марҳамат. так агар бардор ба моҳпайкар ёру ва занг занед ва гӯед ки дугонаҷон, ман аз пагоҳ санъату театрро баҳс мекунам, зани хонашин мешавам, тамоми орзуҳоямро дар худ мекушам, фарзандо калон шуда истодаам, худат фаҳм дугона, чӣ маслиҳат медиҳӣ? биёед бибинем кани дугонаи наздик ҳамкасби Зульфия дар ин борбат чӣ мегӯям? мешунавем? так микрофонро баланд мемонед? агар бардорам он кас бисёр боё бисёр эксперимент гузарондаги ҳастанд дар барномаи мо. боё шояд сарфан наравам, лекин як бор худашонро санҷем. ассалому пайкар, чӣ хету ҷонам? ҳама наст тинҷ? гӯш кун моҳпайкар, чӣ ман фикр карсодиам? мегӯм ҳамин бас кунам, ҳамин театру кинову дом кино чӯта ҳама чиза бадам задааст, намехоҳам. мегӯм равам хона шинамам пушти ҳамун набераву чаберам шаваму дигар ҳамин ягон чи намехоҳам, дом киношам дигар намехоҳам, театрам намехоҳам, ягон чи. куҷо ба вохӯрем? яку мая моҳпайкар ину не знаю, дилам чӯ я намедонам. ту чӣ маслиҳат медиҳӣ, чӣ кор кунам? гапомоно як ба як шинем гап занем. майлаш гӯш кунам, шадози ман
بعد از 1 ساعت تو چیکار کار شدی؟ ما تئاتر بود. کارت هستمی؟ نه بود کارم کرونا. کاروتا بود کردی؟ مایلش حاضر من بعد از 3 دقیقه به شما زنگ میزنم. مایلش؟ خوب جون. خوب رحمت. احسان. این بود یکی از شرط‌های برنامه ما که صوفیا توانستند به محپیکر زنگ زدند و پاسخ اون کس را گیرند. البته در جواب محپیکر مصلحت رو از نزدیک دعوت کردند که بیا صحبت میکنیم و این با فکر میکنم که اپای محپیکر چیزی صرفا نرفت. نه. بهتره. برای همون چند بارم گفت که بیا بخوریم از نزدیک هم صحبت شویم فهمیم که چی پرابلم داری تو. حتما که بخورید سلام ما رو رسونید و گوید که یک پرام که بود که ما توانستیم که شما رو در برنامه سنجیم. تماشاگران عزیز نوبت من است و لیفافه رو من میگیرم و میبینیم که در اینجا چی نوشته شده است. خطا نکنم مدت 10 سال است که فعالیت میبرید. خطا کردید؟ خطا کردم. چرا به سینما دیر برگشتید؟ مگر شوهر کرده روی آرزوهای نجیب خویش و نقشه‌های کاری خود خطی بطلان کشیده بودید؟ نه. و چرا از نظر مردم یک مدت دور بودید؟ که ما 18 کس ختم کردیم اومدیم من یگان لحظه تئاتر رو ترک نکردم ولی بود مدتی که مثلا سال 1991 من شوهر کردم و صاحب فرزند می شدم و از روی قانون و از روی کنستیتوسیون تاجیکستان هر زنی که کودک تولد میکند حق دارد که تا 3 سال در خانه شینند. وقتی که من یکم فرزندم رو تولد کردم 3 سال نگذشته دویمش رو تولد کردم و شد مدتی که اومده کمک کار میکردم و باز هم میبرآمدم. خیلی خوب این زندگی است دیگر. یعنی که شما نه همه لحظه خود در تئاتر همه لحظه من در تئاتر بودم. اون وقت من میخوام یک چیز گویم. اون وقت کینو هم نبود. هیچ کس از پشت کینو هم نبود و از پشت تئاتر هم نبود ولی تئاترها قریب همه تئاترهای تاجیکستان قریب همه تئاترهای دوشنبه کار میکردن. نمایش‌ها کم بودن. ساعتی کامندانتی بود. تو فلان ساعت میتونستیم مونیم ولی تئاترها فعالیت میکردن. نمایش‌ها میرفتن. کم بودن ولی میرفتن. قدی امکان مثلا همون خیلی میرفت که با مثلا جانی تماشابین یا هنرمند خطری نباشد. ما میدونیم که در اون شب و روز در کوچه های دوشنبه من در سراسر تاجیکستان همه با ترس و لرز راه میگشتن. بله برای همون بیاید همین چیزای خاطر رسان نکنیم. تشکر زیاد. انتخاب لیفافه دیگر مرحمت از جانب شما میشود. بیاید ببینیم باز چی نوشته شده. این چقدر دورمدار است. البته این 2 سوال دارد و فکر میکنم که باید نه اینجا کیم کدوم یک اولش در اینجا монолог رو خوب میدونید. من در نقش داماد خوب و شما در نقش خوش‌دامن بوی و خیلی بد باشید. مایلش خوب. من اصلا شما در خونه من هیچ وقت بویا بازی نکردم. همین زنهای بویا فقط همین نقش زنی بویو و با محپیکر یورو و میغلطد و در کجا یک کمبغل رو باید تپک کند با من میغلطد. این من با کارگردانو میگویم که در آینده اگر وقتی دعوت میکنید کمکا که تو اوی کنید. انا این خوشبختی شما است که شما مقصد در برنامه ما نقش زنی بوی رو میبازید. خب شروع میکنیم. مایلش من کم با این نگاه میکنم. من هم نگاه میکنم. خوب باشد. رفتیم. خاله جان 100 بار گفتم که خاله نگو. میبخشی من به خاله مونم خاله در خونه و من خانوم یا اپا جانی من گفتم مراجعت کن. اما جان من در فکر چی هستم و این کس باشان در فکر چی؟ من این روز به یک درخواست نزد شما آمدم. میفهمم که چقدر درخواست. تو همین 5 سال باز فقط از من درخواست طلب میکنی. شوخی به شوخی من در خانه شما 5 سال باز خدمت میکنم. همین خیلی گفتی که غلام من باشی. خدمت میکنی؟ برای شکم خودت خدمت میکنی. نانی به پول در یگان جا نیست. چی تنها با معلوماتی که شما و دخترتون در حق من کرده من راضی هستم که شما رو بخشم. ولی چی؟ یک بار دیگه تکرار کن. از این پس من در خانه شما زندگی نمیکنم. دیگر من توی مرادی به بال و پر و به متکان نیستم که به هر یک
гапҳои сахти шумо сар фур биёрам. Ман аз ин хона меравам. гӯш кун мана равӣ рафтан гир 4 тарафат қибла медунӣ ту аз кӯча овардем не гап зада метонисти не либос пӯшида метонисти як бадбӯи сасиқски туя хонама овардам туя ҷо кардам соҳиби либос шудӣ соҳиби мошин шудӣ соҳиби зан шудӣ соҳиби фарзанд шудӣ соҳиби магазин шудӣ мебахшӣ мана бо ту забон одами як қулоҷ дароз ман ба шарт мемонӣ гӯш кун хес равӣ рафтан гир рав ҳами гӯш кун мана ҳами сар бошад тоқӣ ёфт мешавад ҳозир ту бурин домод ман ҳами душанбе пур ғалтида хо рафтааст худо мегӯянд ки як хонаи нағз ба биёяну ҳами хизмат кунану сари вазифа монам бошам фаҳмидӣ агар ту бачаи баномус мебудӣ хони ман ба омада 5 сол намеистодӣ ҳами 1 моҳ 2 моҳ истодӣ номус мекардӣ мебуромадӣ кор мекардиву ин хатои ман буд ки ман хонадомод шудам аз ин су шумо маро мехӯред аз он су духтаратон ман хушбахттарин шахсам ки имрӯз хонаводарӣ шумо бар ин занҳое ки дар ин хона қимати пулро аз одамгарӣ боло медонед халос шуда меравам ман рафтам рафтед равед ҳозир аполотон аз пуштатон бо як пиёла об мерезам ки манами хелкада гашта набиёед ташаккури зиёд ва ин буд як саҳнае буд ки дар нақши зани сарватманд маҳорати баланди худро санҷиде ҳам ман ва албатта ҳам муаллима аз рӯи ин шарт баромаданд ва интихоби дигар лифофаро ман мегирам ва мебинем ки аҷоиба ҳамн саволои ман дай ки кутуакак бошад аз они шумо ман ҳами қадар савол бошад аз они ман ин албатта аст ва осон ба ман меафтад биёед порчае аз филми гӯем нагӯемро ки маҳорати болои занҳои деҳотро нишон дода тамошобини моро хурсанд намуда будед метавонед як порча аз ҳамон ба ёд биёред ҳамсояҳо чӣ мегӯянд ҳамсояҳо чӣ гӯянд гуфтан гира фаҳмидими ман габи ҳарқи кӯчагӣ ба гӯш намекунам ҳамсояҳо чӣ мегӯянд занаша саде шудааст мегӯянд бадбахтия ин чӣ рӯзи шума содда шуморо холаи ҳамакора мегӯянд маҳорати овозхонӣ доред ё садои гӯшхароше так дилбеҳазуркунанда доред месанҷем албатта саволи якум шуморо ҳама холаи ҳамакора мегӯянд яъне чӣ ман шуморо фаҳмонам яъне ки шумо холаи ҳамакора ба он хотир гуфтагиянд ки шумо ҳам дар санъат дар кадом коре ки мо шумо ба супориштем аз удаш мебаред чӣ гуна ки дар роли зани сарватманд баромадед шумо метавонед ки санъати овозхониро ба тамошобини мо нишон диҳед ки метавонед ягон суруд хонед ё ки ранги садои ман садоятон хеле ҳам гӯшхарошу дилбеҳазуркунанда аст не ман намедонам ки дилбеҳазуркунанда ҳаст ё нест шояд то ин дараҷае набошад вале ман маҳорати овозхонӣ надорам гапа росташам як маротиба наметавонед чанд мисла аз суруди ягон сароянда хонед дилхоҳ сароянда ой анор анор биё ба болинам шабнам гули нор биё ба болинам ой анор анор биё ба болинам шабнам гули нор биё ба болинам ҳар кокули зар ҳамсаре дорад дар хонаи ишқ дилбаре дорад ой сабза баҳор биё ба болинам шабнам гули нор биё ба болинам ой сабза баҳор биё ба болинам шабнам гули нор биё ба болинам шояд ҳамин қадартонам аз ин зиёд не фикр мекунед ки тамошобини мо ба писанд омад не фикр мекунам наомад албатта ки ман ба писанд наомад тамошобини ман ба аз куҷо писанд меояд барои ҳамин медуред инҷа қайчӣ мекунем ташаккури зиёд ин як ҳазл буд ва биёед лифофаи дигарро ман мегирам дар филми арӯси замонавӣ ду чеҳраи бисёр ҳам тамошобоб зулфия ва моҳпайкар нумӯи филмро ҷолибтару зеботар гардонидаанд ягон ҷои пӯшида нест бидуни шумо фикр мекунам ки филм маънояшро гум мекард шумо низ мисли моҳпайкар аз коргардони филми арӯси замонавӣ ранҷидаед ё шуморо хуб розӣ карду хусумате нисбаташ надоред тапа карда истодааст плани як моҳара буд мекунад келини бечората накуши тапа кунад гуфта чун дар барномаи пешин муаллима бисёр гуфта ман
ман аз ин қисса дарак дорам, барое ки бо моҳпайкар ҳамсӯҳбат шуда будам ва бо набиҷонам ҳамсӯҳбат шудам. яъне муносибати шумо чӣ гуна аст? ман ростӣ хеле муассир шудам аз он ки ва ӯ хеле дӯсти хуб буданд ва моҳпайкар хеле ба ӯ кӯмак карда буд, ёрдам карда буд бигем, ва мобайни онҳо хай як норозигие, як гапу чап гӯем шуд, лекин бо ман хеле рафтор накард. ман намедонам, ман то охир шояд ки надонам ки чӣ шудагӣ ва ман ҳамин қадараша мехоҳам гӯям ки ман бо набиҷон суҳбат кардам ва гуфт ки ман кори хато кардам. ман имрӯз ба камера мегӯям ки наби гуфт ки ман кори хато кардам, ман бояд муаллимая намеранҷондам ва ман ҳатман як коре мекунам ки аз дилашон меброрам. ман гуфтам хуб бошад, мо даст додему, ман аз паси кори худ рафтам. яъне рӯзҳои наздик онҳо метавонанд ман фикр мекунам ки дӯстиашон идома ёбад. ман фикр мекунам ки ҳамаш хуб мешавад, барое ки набиҷон хеле бачаи хуб аст, хеле бачаи баодоб аст, хеле батоқат аст. моҳпайкарам дар дилаш хеле зане нест ки кина гираду як сол ду сол қаҳрӣ шавад. хай шуд рӯи рост ҳамин гапаша дар рӯяш гуфт. хай ин беҳтар аст ки аз пушти ҳамдигар гап зананд. ин беҳтар аст. тамошобинони азиз, биёд лифофаро ман мегирам ва боз мебинем ки чӣ саволе омадааст. ба наздикӣ шумо як хушхабаре шунидед ки дар куртамо нағунҷидем. ин шумо нағунҷидед. гӯё шуморо дар як филм ба ҳайси актриса ба маҳорат даъват карданду ҳатто хонаҳои ба дабдаба ва бӯстонсарoi мошинҳои қиматбаҳо доданд ки тарки тоҷикистон намуда дар хориҷа ҳунари хешро сайқал диҳед. рост аст? не, ин дурӯғ аст ин гап. чун мо фаҳмида будем ки шумо ба наздикӣ аз хориҷи кишвар омадед. не, ман омадам аз хориҷи кишвар, вале ҳеҷ кас ба ман дар он ҷо хонаю мошину ин чизоя нахаридааст ва нагуфтааст ки ту инҷа бояд зиндагӣ кунӣ, ту ҳаррӯза кор дорӣ, проект дорӣ ва бояд банд бошиву зиндагӣ кунӣ. ин гап дурӯғ аст. ин овозаҳоми? албатта овоза. овозаҳои хуб лекин ана ҳамон чизе ки буд шумо танҳо худатон метавонед. ман ёд надорам. ҳама ҷоба шрифта так. шояд оташ мезанед, шояд посух додан намехоҳед. не, ман медонед, шумо филми хуба гирифтед, марде ки бо барф меояд. ин филми муҳсин махмалбоф аст. муҳсин махмалбоф яке аз коргардонҳои номии дунё. намедонам чанд сол пеш вай даромад ба 10 коргардони беҳтарини дунё. Я тебе люблю. Я тебе. аҷоиб шуда буд ва хеле тез. ман гуфтам ки дар назди шумо ки аст? оғои муҳсин махмалбоф гуфт ки дар наздам аловиддин аст. дар бисёр филмҳое ки махмалбоф дар тоҷикистон сабт кардааст, аловиддин абдуллоев ва ӯ кӯмак мекард. ба ҳадди он кас мефаҳмида, на? аловиддин ҳама чиза мефаҳмад. намедонам бо хитоӣ ҳам дар кор бошад вай гап мезанад. гуфтам аловиддинҷон, ҳамин мефаҳмам ки дар бораи филму дар бораи сценариёу чиҳо гап мезананд, вале то охир намефаҳмам. баъд гуфт ки оғои муҳсин махмалбоф ба яке нақшҳои асосии театр даъват мекунад ва мехоҳад ки ҳозир биёд хонад ва қати ту ҳамсӯҳбат шавад ва як ду се сурат гирад ва ту бозӣ кунӣ. ман гуфтам чӣ хел? бе кастинг, бе ягон чиз? гуфт бе кастинг. дар ҳамун хонаи синамо театр дидааст, ҳамунҷа фақат аз пуштад мушоҳида кардааст ва гуфтааст ки ман ҳамин хонум зульфияя мехоҳам вай кунам. мегӯд ки вай ба филм даъват кунам. ва ҳол мегӯд ки алон ҳозир ту бояд дар ҳамин телефон, дар гӯши телефон бигӯӣ ки ту бозӣ мекунӣ дар ин филми махмалбоф ё не. ман сценария нахондам. пеш аз ин буд филм секс ва фалсафа.
бо Далер Назаров, бо Малоҳат Абдуллоева камтар ҷанҷоло будан сари ин чиз ки мардум масалан хестан гуфтан ки чихел як зани тоҷик 4 маъшуқ якбора доштаасту фалон фалон. Аммо филм дар бораи дигар чиз буд. Хеле мардуми мо ҳамин хел фаҳмиданд ин яке аз линияҳоро. Ман гуфтам ҳамин хел дилам туп карсодааст. вақт телефончиҳои қадарӣ буданд. ҳамин хел дастам ба худо чӣ гӯям. Аловиддинҷон, ман фақат як савол дорам. амин ба оғои Махмалбоф гап зан. ҳамин филм ана саҳнаҳои маҳрамона секс ана ва саҳнаҳои сексӣ масалан ва сигаркашӣ надорад? баъд гуфт ки не, пурсид, баъд вай гуфт ки не Зульфия, ин хеле саҳнаҳо надорад. ана ҳамин ду чиз набошад ман бозӣ мекунам. ман ҳамин зани бадахлоқа бозӣ намекунам. вай гуфт ки не, ин хеле чизо нест. набошад гуфтам биёед ман контракта имзо мекунам. ҳамин тариқ ман ба ин филм ворид шудам. ва нақши хуб ҳам бозидед. ва нақша бозидам ва дар охир филма тамошо кардам дар кор. албатта. ва дар охир хеле фикр кунем дар як муҳите буд ки унҷа бисёр одамои бадахлоқ ҷамъ мешуданд. ва тамошобинони азиз, ман боварӣ дорам ки шумо марде бо барф меоядро аз ютуб канал тамошо мекунед ва хулосаи худро мебароред. бале, ҳеҷ вақт фаромӯш намекунам. ҳамун шабу рӯз намедонам шумо дарак доред ё надоред, ман хеле дӯст дорам китобхониро. як китоб ба дастам ғалтид, бо ҳамунам китоб не, варақҳои чопӣ. ман ба завқ мебуроям ҳамунам, як дақиқа холӣ меомам, мерам он китоб мехонам. ҳамин хел аҷоиб китоб мехонам. баъд як саҳнаи ман шуд, биромадаму матнома гум кардам. баъд ҳамин хел дар зал донишҷӯёи институти санъат иштагӣ будам. Барзуам, аки Барзу нигоҳ накард ки то ин вақт чанд намоиш бо ман мондасту бозӣ кардам. мо дар театри Русия аллакақатиш ҳамроҳаш кор мекардем. баъд гашту гуфт Зульфия, гуфт ту шарм намекунӣ? ту ба репетитсия тайёр наомадӣ. ин чӣ? гуфт ин матни ту, ин саҳнаи ту ҳамагӣ 2-3 дақиқа бояд гузарад. матнат тайёр нест. ҷавоб ту аз репетитсия рав, матната аз ёд кун, баъд биё. навар мекунед дар толор қариб як 50 та донишҷӯ шиштагӣ буд. ман сурх шудам. заминака фикр доред? замин усунисад ман қариб худкушӣ мекардам. ашки чашмонатон рехт? ашкам чи аз ҳама ҷо намихел арақ хутта кадааст, тамоми баданма ларза гирифтааст. намихел не ки ягон гап нагуфтам, гунаҳгор будам. аслан ман гапгардония дӯст надорам ба коргардону. ҳамин хел биромадам, бовар мекунӣ сурх шудам, зард шудам, кабуд шудам. баъд гуфтам ки ман ҳамиша ба худаш ман тамоми пьеса аз ёд мекунам. ҳамин хел биромадам, шиштаму фақат текст аз ёд кардам. ҳамин камтар як ором шудам. не ки бо текста як тараф мондам, бо китобама 2 варақ гуфтам. ҳамин 2 варақа каша хонам, бо мерам текстам аз ёд мекунам. як муҳити аҷиб буд. ҳама дар театри ҷавонон вақти ворид мешудед, тушаш як боғча дорад ку, он вақт боғчаш ҳамин хел сояш хуб буд. баъд медидӣ ки ҳама бо матношона аз ёд мекардам. зиёд биёд лифофаи дигарро шумо мебиред. саволҳо кам монда истодан ва биёед тамошобини азиз мешунавем посухи муаллимаро. чашм нарасад ва ин якумин саволе буд ки аз ҷониби муаллимаи мо сухта хокистар. мо касеро маҷбур намесозем ки дар рафти барномаамон ба ҳар чизе ки мо навиштаем посух гӯяд ва ин савол нороҳат кард ё ки ба иззати нафси муаллима мерасад. албатта сухта хокистар шуд, ба ҷуз худашон дигар касе намедонад ки чӣ буд. тамошобини азиз, саволҳо ками дигар монданд ва биёед мебинем чӣ навишта шудааст. бо Орифӣ бозӣ карда будам. пешниҳод кард, санача навишт овард. чанд каса муроҷиат кард, ман номои ҳунармандое намегирам. хеле занҳои қавию номдори тоҷик. баъд гуфт ки Зульфия, намехоҳам ина бозӣ кардам. баъд хондаму хай баъд мо ҳамроҳ бозӣ кардем. саначае ки ту зан мегирӣ, сатил мепӯшонам ку. бале, ба сари як мард. ба сари Орифӣ. анамуна ба сараш ҳамун сатила мепӯшонам. анамун саҳнача сабаб шуд ки шуморо дар деҳа ҳама бад бинанд ё ки дар кӯчаҳои шаҳр? не ҳамун саҳнача, ман ҳамун саҳнача бозӣ кардам. оно нишон додан.
фақат ба телевизиони Сафина дархост меомад ки бисёр вақт ки ҳамин саҳна нишон дода шавад. Саҳарам нишон медодан, шабам нишон додан. бовар мекунед ҳамин хел шӯҳрат пайдо кардам. ҳатто вокуниш ҳам шуд байни мардҳо. ҳа шумо аз куҷо медонед? албатта ман тамошокардагиам. ҳатто ҳамин хелам шуд ки занҳо мана ҳамин қадар дӯст доштанд. вақте кӯча мегузаштам мегуфтанд апа молодец хубш кардӣ, мо ҳам мерем шавҳаромона ҳамин хел мекунем. ва ҳатто як рӯз як мард ҳамин хел омад гуфт ки ҳамун занака худат бозӣ кардӣ. ҳамин хел ман нигоҳ кардам ки вай ҳамин хел агрессия дорад. ман гуфтам не чӣ буд? хуб қилиқ нишон додӣ занакҳои мода. ман гуфтам ман набудам, вай апаи ман буд, вай актриса. маршрутка ҳамин лаҳза омадам шу маршрутка ба шиштаму рафтам. агар мемондам вай тайёр буд ки ба фикрам як моҷаро дар хонаш буд ва тайёр буд ки ба фикрам сари маро. ва ин намоиш хело ҳам тамошобоб аст ва шумо метавонед ки инро аз ютуб канал ёки телевизионҳо хоҳиш кард тамошо кунед. Тамошобинони азиз, ин буд барномаи рӯбарӯ бо яке аз чеҳраҳои муваффақи санъату фарҳанги театру синамои тоҷик, Зульфия Бону Содиқова. таманниёти муаллимаро мешунавем ва ҳамин барномаро анҷом медиҳем. ташаккури зиёд ки ба ин барноматон даъват кардед. тӯли чанд моҳ мо гуфтушунид доштем, вале ки ман пеш аз сафари ман ба Полша шумо занг зада будед ва гуфтам ки биём ҳатман во мехӯрем ва имрӯз мо во хӯрдем. ба шумо муваффақият. сарбаланд бошед, хонаобод бошед, муваффақ бошед ва кӯшиш кунед ки барномаҳои хуб кунед ва кӯшиш кунед ки дар бораи гузаштаи кинои тоҷик ва театрро ба ёд биёред. танбалӣ накунед, архив кобед, аз архив маводҳоро пайдо кунеду он одамо шояд набошанд вале рӯҳи онҳо шод мешавад. ин корро кунед Рустамҷон. ва ба гурӯҳи эҷодӣ шумо ба операторҳое ки имрӯз дар пушти ин камеро ҳастанд ва кори аслиро инҳо мекунанд, ба шумо муваффақият ва барори кор ва саломат бошед ва умри дароз бидед. ба шумо низ ташаккур. Хайр. Ташаккур. Хайр.